ҳолаҳои навбадорӣ, нишастҳо, ҷашну маъракаҳо акнун барои вақт ёфтану ба хона рафтан ҳоҷат нест. Занак, ҳамо костюми буруки мана тайёр кун те маба. Кадом костюм буру? Костюм буруки мепӯшам ку охир. Она хода казарма костюм буру пӯшам. То агу ҷои уже чанд меҳмони дига мебиёд охир те амин. Тез тайёр кун, тайёр кун. Э шарм намедоред нава как хона ба дар омадид боз костюм буру гирифта казарма мерафтааст. То агу ҷо медони казармааш чия? Ҳамаи генералу мана нигаҳ доранд амуҷа. Генералҳо дигар кор надоранд. Аз қафои бача манда, аз қафои магазин дав, аз қафои бозор дав. Шумо ман барои чӣ гирифтам? Пас шумо барои ман чӣ дар кор? Дуруст, занак шудани кора бояд ҳамаша кунад. Тайёр кун, тайёр кун охир. Ана боз як моҳ мешавад ки аз мағозаи ҳамсоя 40 сомон қарз дод. Ҳеҷ гап не. Якон рӯз омада дар хона даромада хуҷаин мешавад. Аку биё ҳамин. Ма бахти ҳама магазинчи баю, мана. Ин пули қарзат. Ман ин пул барои гӯдакҳо. Фаҳмидими? Манаш ягон чӣ хат тайёр кун бега овқот кун. Айнаш бошад, инаш барои худам. Казарма дада унҷо яка гуфта намешад охир. Чӣ бало казарма шуд? Сол 12 мо кори ту ба. Ором, занак қафои коршав вазифаатро иҷро кун. Ором. Занак! Ман шавҳару даракшо ях кардум. Шавҳари ман? Дара ҳукм мекун. Шавҳари ман казарма ба. Казарма рафтум буд шуд, тамом шуд. Ях кардум омадум. Кушо дара? Казарма тамом шуд. Тамом шуд? аз шумо ки тамом шуда бошад дар хонаи мо акнун сар мешавад.